дар шаҳри Конибодон пули нав месозанд. Он дар деҳаи Ниёзбек бунёд мешавад. ҳоло корҳои сохтмонӣ оғоз шудааст. ин пул дар болои селроҳа ки байни деҳаи Ниёзбекро убур мекунад сохта хоҳад шуд. дарозии он 30 метр буда бараш 8 метрро ташкил медиҳад. пули нав бо маблағгузории ширкати Нур бунёд хоҳад шуд. роҳи дидостон ин роҳи селраҳва мебошад. аз инҷа ба аввали баҳор ба оби бисёр мебиёд. аз инҷа автомошиное ки мегузарад ҳам мошини коргоҳи ширкати хоаксин семенсохт боз онҷи марзбонон ҳастанд. ман инҷа мана деҳаи нав шуд аз тарафи ҳукумати шаҳри Конибодон замин ҷудо кардан мана мардум аҳоли омадан инҷа мана ҳозир хона пошуданд барои ҳамаи осон шуданаш ҳам барои худомои маҳсулотҳои кашонда барои ҳам бозор буда фурӯхтан мо ҳамҷо тасмим гирифтем ширкат ки моз созем. ин пул ба муносибати 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баҳрабардорӣ қарор мегирад. барои пурра бунёд шудани он 350-400 ҳазор сомонӣ маблағ масраф мешавад. ҳоло корҳои бунёди пояи пул ба анҷом мерасад. яъне агар пул аз 3 поя иборат бошад сохтмони 2 пояи он ба охир расидааст. барои бунёди пояи сеюм корҳои сохтмонӣ дар авҷ мебошад. инҷо 3 тумба мешавад. ҳозир ман чихе худотон дидостон 2 тумба тайёр шуд. якамаш дар дуюмаш каросем сеюмаш корҳои васлкунӣ шудааст. худо хоҳад рӯзи душанбе ҳаво гарм мешавад. ҳаво гарм шуда мо бетонрезӣ мекунем. мо ҳамин назди худомо вазифагузорӣ кардем ки худо хоҳад ҳамин барои халқи ҳамин деҳаи Конибодон Ниёзбек як мости 8 дарозӣ то якум марта сохта супорем. ин ҷавонмард яке аз сохтмончони асосии ин иншоот аст. вай мегӯяд корҳои сохтмонӣ дар ин мавзеъ 20 октябр оғоз шуда буд. баландии пул 4 метрро ташкил медиҳад. ин ҳолат барои бехавф гузаштани бошандагони деҳаи Ниёзбек мусоидат мекунад. вай бофтосин арматур аввалку мешиноним сеюм тумбаи мерезим сета вай меша мос меша ҳозир бетон рез ях мекунад ҳама чиз хунуку фақат ҳозир корҳои ona арматур бофта тайёр каросим фундамент загадовка мемонем худо хоҳад биёрад сони вай мекунем. агар вазъи обу ҳаво халал эҷод накунад эҳтимол аст ки пул дар 3 моҳаи аввали соли 2021 мавриди истифода қарор мегирад. яъне пудратчиён ҷамбасти сохтмонро ба 1 марти соли 2021 нақша гирифтанд. баъди баҳрабардорӣ пули мазкур ба сокинону бошандагони деҳаи Ниёзбек солҳои зиёд хизмат хоҳад кард. зеро то ин дам ҳангоми омадани сели сокинон наметавонистанд ба самти дигари деҳа гузаранд. ин муаммо то наврӯзи дигар ҳалли худро хоҳад ёфт. гузориши мафтунашкурова Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.